дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси фонди саудии рушд султон абдулраҳмон ал-маршадро ба ҳузур пазируфтанд. бонки ҷаҳонӣ яке аз шарикони асосии тоҷикистон дар соҳаи рушд мебошад. дар шаҳри бӯстон мулоқоти ҳамраисони ҳайатҳои ҳукуматии тоҷикистон ва қирғизистон баргузор гардид. истеҳсоли маҳсулоти худдӣ афзун мешавад. фермаи нав бунёд карда мешавад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар қасри миллат раиси фонди саудии рушд султон абдулраҳмон ал-маршадро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили тавсеяи робитаҳои иқтисодии тиҷоратӣ ва молиявию сармоягузории ҷумҳурии тоҷикистон ва подшоҳии арабистони саудӣ аз ҷумла ҳамкорӣ бо фонди саудии рушд мавриди баррасӣ қарор дода шуд. роҳбари давлат таъкид намуданд ки муносибатҳои ҳамкорӣ миёни ду кишвар бо маром густариш ёфта рӯз аз рӯз уфуқҳои нав касб менамояд. аз робитаҳои судманд бо фонди саудии рушд изҳори қаноатмандӣ намуда изҳори итминон карда шуд ки ҳамкориҳои тоҷикистон бо фонд минбаъд низ ба таври назаррас густариш хоҳанд ёфт. ҷонибҳо зимни мулоқот робитаҳои дуҷонибаро дар самти татбиқи тарҳҳои муҳими соҳаҳои маориф, нақлиёт, тандурустӣ, гидроэнергетика ва идоракунии об муҳокима карданд. таъкид шуд ки афзоиши истеҳсоли нерӯи сабз барои пешбурди иқтисоди сабз дар тоҷикистон заминаи мусоид мебошад ва ҷиҳати рушди ҳамкориҳо дар ин самт имкониятҳои фаровон мавҷуд аст. зиёд намудани ҳаҷми маблағҳо барои татбиқи лоиҳаҳои муҳими инфраструктураи кишвари мо аз ҷумла дар соҳаҳои маориф, тандурустӣ ва нақлиёт зарур шуморида шуд. зимни мулоқоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо президенти гурӯҳи бонки умумии ҷаҳонӣ Аҷай Банга роҳбари давлат бонки ҷаҳониро яке аз шарикони асосии ҷумҳурии тоҷикистон номиданд. ба иттилои хадамоти матбуоти сарвари давлат вохирӣ дар ҳошияи конфронси 28-уми тарафҳои конвенсияи қолабии созмони милали муттаҳид оид ба масъалаҳои тағйирёбии иқлим дар шаҳри Дубай доир гардид. гуфта мешавад дар мулоқот масъалаҳои ҳамкории тоҷикистон бо ин ташкилоти бонуфузи молиявӣ муҳокима карда шуда сарвари давлат саҳми бонкро дар маблағгузорӣ ба тадбирҳои мутобиқшавӣ ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва пешгирӣ аз онҳо муҳим арзёбӣ намуданд. дар рафти мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ табодули андеша карданд. дар фарҷоми суҳбат пешвои миллат аз президенти гурӯҳи бонки умумии ҷаҳонӣ Аҷай Банга ҷиҳати анҷом додани боздид аз тоҷикистон даъват ба амал оварданд. ин даъват бо хушнудӣ пазируфта шуд. дар шаҳри бӯстони вилояти суғди ҷумҳурии тоҷикистон мулоқоти ҳамраисони ҳайатҳои ҳукуматии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистон оид ба муайянкунӣ ва аломатгузории сарҳади давлатии тоҷикистон ва қирғизистон Саймумин Ятимов ва Қамчибек Тошиев баргузор шуд. роҳбарон кори ҳайатҳои ҳукуматии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистонро оид ба муайянкунӣ ва аломатгузории сарҳади давлатии тоҷикистон ва қирғизистон мусбат арзёбӣ намуданд. ҷонибҳо зарурати фаъол гардонидани раванди ба охир расонидани таъини гузариши хатти сарҳади давлатии тоҷикистон ва қирғизистонро дар қитъаҳои боқимонда таъкид намуданд. мулоқот дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ доир гардид. хабар медиҳад хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми боздид аз ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Широз ки ба истеҳсоли маҳсулоти ширӣ машғул аст бо рафти бунёди бинои нави ин коргоҳ шинос шуд. иттилоъ дода шуд ки бо бунёди сехи нав истеҳсоли маҳсулот як баробар афзуда таъминот бо навъҳои гуногуни маҳсулоти ширӣ беҳтар мешавад. ҳоло дар коргоҳ 14 намуди маҳсулоти ширӣ аз қабили шир, ҷурғот, қаймоқ, фалла, равғани зард ва ғайра истеҳсол шуда тавассути нуқтаҳои савдо ба харидорон пешкаш мегардад. ҳамчунин коргоҳ дар ду деҳа яхдон гузошта аз сокинон бевосита дар маҳалли зисташон ширро харидорӣ мекунанд. зимни боздид ҳамчунин бо фаъолияти сехи қаннодии соҳибкор Давлатшоҳ Малаев шинос шуда барои васеъ намудани истеҳсоли маҳсулоти гуногуни қаннодӣ ки дар бозори маҳаллӣ талабгорони зиёд дорад, зиёд намудани ҷойҳои навикорӣ ва риояи қатъии қоидаҳои беҳдоштӣ ҳангоми омода сохтани маҳсулот дастурҳо дода шуд.
мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои рушди кишоварзӣ, афзон намудани истеҳсоли маҳсулоти соҳа аз ҷумла рушди чорводорӣ тадбирҳои амалӣ меандешад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни боздид аз ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан бо мавзеи бунёди фермаи ҳозиразамони чорводорӣ ва лоиҳаи он шинос шуд. инҷо аз ҷониби соҳибкор Октам Тухтаев барои парвариши чорвои хушзод фермаи чорводорӣ бунёд карда мешавад. ба масъулони раёсати кишоварзӣ дигар ниҳодҳои марбута дастур дода шуд ки барои оғози бунёди фермаи чорводорӣ интихоби зотҳои сермаҳсули чорво ба соҳибкор ҳамдастӣ намоянд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.